равзанаи трансферии зимистона аслан рӯйдоди зиёде надорад. Он дар байни мавсим аст ва дастае намехоҳад ки дар чунин лаҳзаи муҳим футболбозиро аз даст диҳад. ба ҷуз онҳое ки шартномаашон дар тобистон анҷом меёбад, зеро ин футболбозон бо дастаҳои нав шартнома баста фоидае ба тими худ меоранд. обуна шавед ва наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. аз ситораи дурахшони имрӯзи футбол Килиан Мбаппе шурӯъ мекунем. ӯ анҷоми ин мавсим метавонад ҳамчун агенти озод тарки ПСЖ намояд. дар равзанаи гузаштаи трансферӣ президенти ПСЖ Насир Ал-Халайфӣ қайд кард ки Мбаппе бо даста тамдиди ҳамкорӣ кардан нахост ва ӯ шояд фурӯхта шавад. агар Мбаппе тамдиди шартнома кардан нахоста бошад, пас дигар дастаҳо метавонанд барои ҷалби ӯ гуфтушунидро оғоз кунанд, зеро парижиҳо ӯро тобистон ройгон аз даст доданӣ нестанд. ё шояд ин ҳама саҳнаи маслиҳат шудаасту мо боз мебинем ки ПСЖ дар охир пешниҳоди кайҳонӣ карда ӯро дар даста нигоҳ медорад. ана имрӯз бошад танҳо имкони фурӯши ӯ бо нархи поинтар ба Челси ё Реал Мадрид вуҷуд дорад. ана ҳамватани Килиан Андре Рабио ҳам ҳолати монанд ба ӯ дорад. ҳарчанд ӯ дар 14 бозии Ювентус ба майдон баромада натиҷаҳои хуб дораду дастааш ду хол камтар аз пешсафони ҷадвали Италия дорад, вале имкони фурӯшаш аз назар дур нест. байни агенти бозингар яъне модараш ва Ювентус ишораи оиди тамдиди ҳамкорӣ кардан баъди анҷоми шартнома дарҷ нашудааст. модараш ҳам ишора намуд ки оиди ояндаи Рабио ҳоло чизи дақиқе вуҷуд надорад. агар имкони тамдиди ҳамкорӣ бо Ювентус набошад, пас эҳтимолан мо Рабиоро дар дигар даста хоҳем дид. Рабио ба дигар даста рафта танҳо як нафарро дидан намехоҳад. ӯ ҳам Ди Марияе аст ки ба дарвозаи Фаронса дар финали ҷоми ҷаҳон гол зада ӯро аз орзуяш дур сохт. Ди Мария ҳам аз дастааш меравад. ӯ дар синни 35 аст ва эҳтимолан дар фикри анҷоми корномааш мебошад. оиди аз футболи байналмилалӣ рафтанаш баъди Копа Америка 2024 аллакай огаҳӣ дод, вале дар дастае баромад карданаш аз назар дур нест. дар Бенфика 6 моҳи дигар шартномааш амал мекунад ва дастаи португалӣ метавонад як соли дигар онро дароз намояд. баъди ҷоми ҷаҳон ин чиз ба ҳақиқат наздиктар шуд. оиди бозингарони калидӣ ки ҳарф задем, мо бояд ҳатман Лука Модричи нобиғаро қайд кунем. мисли Карим Бенземаву дигар ситораҳо, Лука метавонист ки ба Арабистони Саудӣ гузариш кунад, вале муҳим буданаш ба дастаи Реалро дида, мадридиҳо як соли дигар ӯро дар даста нигоҳ доштанд. ана омадани Ҷуд Беллингем мавқеи Модричро тангтар намуд, чизе ки худаш аз он розӣ нест. ҳамбастагии Чуамени, канори Камавинга ва Валверде сабаб шуд ки Модрич камтар ба майдон барояд. бо ин иқтибосҳо хабарҳо баромада истоданд ки Модрич дар фикри хотима додани корномаи зебояш дар Реал Мадрид аст. ҳатто ҳамин зимистон дастаҳо метавонанд ба суроғи Лука бароянд. дастаи дигари мадридӣ ҳам нимҳимоятгарашро аз даст медиҳад, чун Марио Ҳермоса дар ҷустуҷӯи дастаи нав шудааст. мавсими ҷорӣ барояш бебарор гузашта истодааст, чун Симеоне кам ба Марио диққат медиҳад. қаблан ӯро мо бештар дар ҳайат медидем, вале имрӯз вазъияташро дида гуфта истодаанд ки Ал-Наср ба суроғаш баромадааст, чун канори Лапорте дар ҳимоя бозингари ботаҷриба лозим доранд. пешниҳоди Ал-Наср аз Атлетико дида калон аст ва ин ба тақдири ояндаи футболбоз таъсир мерасонад. новобаста аз қурби чемпионатҳо, Ҳермосо эҳтимолан сӯи пулҳои кайҳонӣ меравад. рӯйхати моро ҳимоятгари Манчестер Юнайтед Аарон Ван Бисака пур мекунад. ҳимоятгари 26 сола як соли дигар шартномаи амалкунанда бо девҳои сурх дорад, аммо дастааш омодаи қабули пешниҳодҳо оиди ин ҳимоятгар аст, зеро Тенхак мехостааст ки бозингарони беҳтар аз ҳозира харидорӣ кунад. Ван Бисака низ дар ҷустуҷӯи дастаи нав шудааст ва дар моҳи январ шояд куч ба дигар ҷо бандад. ин футболбозонро шумо дар кадом даста мебинед? агар фикру назаре доред, пас дар комментария қайд намуда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.